Ина сваячки деса, диди. салому алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Номи ман Зоир аст. ман ҳамин канала ба хотири ҳамин моҷиро ташкил кардагим, ҳуй кардагим ки ҳавасманд шаванд ай ҳамин лапотка, ай разнарабочигӣ, ай ҳамин дворникӣ буброянд. имрӯз чӣ кор мекунем? имрӯз кори мо ҳамин хеле ай ин ҳамин свайёра падават мекунем. ай свайбойда ана свайбойда падават мекунем. ин свайё 8 метран 9 метран. ин свая мечка заминда мезанад медроя ӯ дар ҳамин болои свай баъд солбара мешонем. ин ҳамин какора имрӯз кори ҳечи қиин нест. агар бихоҳед соҳиби экскаватор шидан ба экскаватор бошад бо канали мада подписатсия кун, ҳама видеои маро тамошо кун. дар ҳамҷо нависагим куҷода хонда накун, чӣ кор хонда накун, дар куҷо управление чӣ тар управлят карда кун экскаватор сабт гирифта нишон додагиё. ана бо чӣ гуфтанем дар бораи лижнока як хел мардум мегӯяд ки ман лижнока намефаҳмам чӣ лижнока кутай намира мегӯям. ин ҳамин лижнока, ин ҳамин кругляка 6 метра 12 метра мемони ҷанс дар балота. баъд болошан техникаҳои вазмин мегзарад. тамом ҳамин хатора дастгирӣ кунем, ҳамин канала обод кунем, то ки ҳамин тоҷикои худмон, ҳамватанои худмон бинанд, ҳавасманд шаванд ва соҳиби ягон экскаватора, ягон тракториста, ягон шофёра права бигиранд, ҳамин дворникӣ халос шаванд. ҳамин қадар ман гуфтанӣ будам. бидрои номрои телефони ҳамаш ҳаста. ай Людмила ҳаста дар писхоя хондан. айн ай свайбой свая ҳавоз бо навор мегирӣ нишон метунда. ина нигоҳ кун дӯстон, тамошобинони гиромӣ, свая лағат кардеса рафтеса. ин балота балота. ина ҳозир ман шумо наздик меёрам. нигоҳ кунед. отойди немножко от кадра. хеле мезанад, сах мезанад. ана нигоҳ ки ҳозир бо заводид мекунад ба зарби саларка. нигоҳ кунед. опа оп. ина сваячки деса, диди. тамом. ана нигоҳ кунед. ҳозир бо давом мекунад. оп оп. тамом ҳамин қадар кора. ина табиати севери Россияра. бинанҷа балота, дарахтора бинед. дарахту баланд мешаванд, қоқ мешаванд. ай замина бақувватиш, ай серовира. ягон қишлоқ нест. фақат ҳамин нефт, сими устолба, дарахту қоқ мешаванд. яксола дусола мешаванд, қоқ мешаванд. ина свай задестан 24 та свай бояд бизанед. инанҷада балота свайёра за 20 метра 30 метра онай свайбоя обарад.
азиз, кори ман ҳамин турбаи свай ҳамда падават мекунед, ҳамонаам хат кунад. Любой кулак метонам кора кунад. Барам ка ҳавасманд шавед шумо, подписаться, лайк, поделиться кунед, агар камбағал бинам, натарсида биёд кор кунад. Одамое ки права доранд, опыт надоранд, шумо буред як ҷои коре ки дар Корея ёд мегиред, як кумпати стажировка мегиред, биимаш маоши камда, беред шуморо корда мегирад, мезофтан бошед. Просто похтан накун, дилмонда нашед, навад. То видео оянда. Всё.